نگاه کنین حدیث را برادر عزیز چی گپ دیگه. السلام علیکم و رحمت الله. подписаться обуна даками патен лайка фаромӯш намекунем. оз нақл мекунем подробно чӣ гап шидига чико кадиган инҳо чӣ хеш шидига ами кор. ман рӯз дар интернет дидам ам чиза. Дита гражданини ами муҳоҷиро бигем. гражданинша мегумдонад кия ки ҷоя бо. Ду муҳоҷир дар Латвия якум аму қишлоқеш ами мурғовиёе ки дидесин ко мурғовӣ мегӯянд лебеди мегӯянд ша ман ба русӣ ва тоҷикӣ қу мегӯянд ша қувай қозай чем хеле ҳамёра мебаранд кармичон мекунанд. ҷо кӯдакам ҳастанд меқапаншона маҷбурӣ дар пакет боршон мекунанд. мегиранд ба ҳамн квартирае ки аренда додагиянд ку ба ҳамн квартираро мегиранд мебараншонаву ҳамин корое ки мисол чӣ хеле айна мету мебари адахтара мисол вай мекунӣ ёки кори жестоке мекунӣ бигем қати шамхоба мешай ҳамин чизоро гирифтиян ҳам хеле кадиян ҳам дитам хеле чизи сафеда ҳамин мурғовӣ бигем чиза гирифтиян ҳамёра ҳамҷошона турошидиян тоза кадияну ҳамёра ҳамин кори жестокира нисбати ҳаминҳо кардиян. представить мекунед дар Латвия чӣ мисоли хеда бо киштиян шо баъди киштанам мисол мурдиян бо ҳамин кора кадиян правильно баъди киштанам ҳамин кора кардиян шона субҳаналлоҳ. и Абу Ҳанифа раҳматуллоҳи алайҳ мегӯяд ки инсоне ки ба ҳайвон мераса ку мега баринаш медонӣ чи ҷазои хеле одам чияй тибқи ислом шахсе ки ба як хар ёки гов ёки як бузи як чизи ҳайвон мега барин як баландии баланда дидеси баланди баланд ая баландие ки поёна дида намеша ку ҳамҷо мега ҳаволаш кунӣ партоинша ҷазоша мега хеле одам не ки ман ҳайрон мешам ки чӣ хеле одамо мисол як бор шумо тасаввур кунед бародари азиз мехезанд мераванд айдурио меқапанд ҳамёра маҷбури бор мекунанд мебаранд ҳамин корора дар ҳамин Латвия ҳамин корора мекунанд нисбати ҳамёр мегиранд жестока гуфтега бо изнасиҳатшон мекунанд. представить мекунед шумо потом полиция меқапашона естественно суд мешава 10 соли турмашон мекунанд ина ба наздики вай мекунанд шумо мешунашон 10 соли турма пожизненно ай 50 давлат ес мегӯянд шо чӣ мегӯям 50 давлат пожизненно депортшон мекунанд мисол 50 давлат рафтан наметавонанд дига инҳо баъди ки ай турма мебуроянд. ин дута гражданин Ӯзбекистон будагиянд ҳамсояи мо шумо ранги мо ухто мусалмоно фаҳмиди ҳаминҳо. ман барои чи ҳам видеоро мекунам бародари азиз дар кадом давлате ҳастем нестем мақсад ҳамин корода даст назанем ҳамин корода чанг назанем да бемаънӣ накунем мисол ҳамин қонуни ҳам давлата бигем вайрон накунем да мисол шумо фақат падар модар дорен зан оила дорен инҳо шуморо интизоранд мисол баъд нехе кор мешава баъд 10 сол 15 сол турматон мекунад чикор мекунад ки медона ӯ авҷа зинда мебуроя намебуроя нахо мақсад бихези ҳамин ҳайвон як паррандае ки дар об мегарда шуруъ мисол чи ту ҳамира бихези изнасиҳат кунӣ ҳам коро кунда и честно и кор действительно шидига бидурин худо дар Google интернет ютуб бибинем просто дидум ҳайрон шудам да ман кам вақт вале бо рӯзи ҳатаи дигаш мисол дар болои ҳамин вай роботое ки ҳамин Россияда мерава ку доставкае болои ҳамуда мисол буромадиян ҳамин намедонам бошам тоҷик будан ӯзбек будан валлоҳу аълам ҳамин русский будан да ҳам робот ҳамин болои ҳамуда буромада мисол пошон хати тап доранд робот чӣ гуноҳ дора ки корш мекунад ҳамин ки ик рафтор ик чизо мусалмониро нишон намета мусалмон будана як хар одам ки рафтор мекунад чӣ кор дорӣ ту ба ҳам робот чӣ кор дорӣ ба ҳам парранда бурди кармӣ чӣ кади дая чӣ ҷоди тамом таваккалаш ба худо кори савоб кардӣ ҳамиди ҳар як кори хубе мекунӣ ба кадом ҳайвоне бас асосан мега савобшо мегирӣ мега так что ку бародари аз эҳтиёт кунӣ хитони хеле беақлӣ хеле чизо накунӣ повторяться нашави коро дар ягон ҷо ки ҷои да ё Россия да ё Тоҷикистон ё дига давлат ден накунем беақлиро да хуб неста хайна бо чӣ гуфтани шумо фикротонро бинависен нисбати корҳои ин дик аст да адилица кунем машин Аллоҳи меҳрубон ҳама бора дар ҳифзи амон. Ассалому алайкум.